Ассалому алейкум бардаро. Мошинавати Lexus RX 350 ДВД 6 силиндра. Нигоҳ кунед бардаро. Номеро падарка, ҳуҷҷатҳо, танировка 11 моҳи дига. 4 баллонш дар ҳолати хуб. Передний задний парктроник. Нигоҳ кунед бардаро. Датчик BSM бесключевой доступ дора. Бо нишонтон метиҳем. Я бардаро види ақиб мошин. Задний камера ҳаст. Бародаро, люк дора мошин. Балоноша навам бигем, хато намекунем. Ҳолати салонша нишон метиҳем. Марҳамат, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. Кӯҷош дар ҳолати хуб бо чихолкашдагӣ. Винкодаш дар танои дараш ҳаст. ин ҳолати пешаш. Бесключевой доступ, датчик BSM. Ҳами сидения боковой ҷамъ мешавад, лифт сидения. 13 мультируль до тарафа круиз контроль. 142 000 мил. Старт-стоп. Джойстик, обогрев охлаждения, климат контроль. Бародаро, нархи мошин 235 000 сомон. Номеро падарка, ҳуҷҷатҳо 11 моҳи дига. Лайка фаромӯш накун.